در شهر دوشنبه семинари омӯзишӣ барои мураббиён ва доварони ҷудо ҷараён дорад. дар рӯзи сеюми семинар беш аз 20 нафар мураббиёну доварон аз манотиқи гуногуни кишвар иштирок намуданд. дар шаҳри душанбе бо ташаббуси кумитаи миллии олимпияи тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо федератсияи ҷудои мамлакат семинари омӯзишӣ барои мураббиён ва доварони ҷудо ҷараён дорад. дар семинари омӯзишии мазкур роҳбарияти федератсияи ҷудои кишвар мураббиён ва доварони ҷудо аз манотиқи гуногуни кишвар иштирок доранд. дар ҳафти семинар иштирокчиён бо тағйиру иловаҳои суратгирифта дар қонун ва қоидаҳои федератсияи байналмилалии ҷудо ошно шуда, ҳамчунин бо истифода аз наворҳои пешниҳоднамудаи федератсияи байналмилалии ҷудо ҳолатҳои баҳснок мавриди баррасӣ ва таҳлил қарор гирифта, натиҷа ва хулосаи дуруст пешниҳод мегардад. семинаре ки имрӯза баргузор гардид, ин таҳлили ҳамун ҳолатҳое ки дар ҷараёни мусобиқаҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон шуданд, онҳоро таҳлил кардем ва боз ба хулоса омадем ки дар оянда ҳамун хатогиҳое ки рой додем дар дигар мусобиқаҳо хато накунанд, мураббиҳо ва доварон ва мусобиқаро нағз гузаронанд. ҳар сол дар тибқи феҳристи байналмилалӣ дар ҷаҳон барномаҳое ҳастанд ки ҳар сол дар моҳи январ ҳамун семинарҳои бозомӯзӣ барои мураббиён ва доварон дар хориҷа баргузор мегардад ва мо сафарбар мешавем ва аз ҳамун бозомӯзӣ ҳамун давраи дарс меомӯзем ва боз сафар ба давлати худ мекунем ва ба мураббиён ва доварони худ ҳамун семинарҳоро ташкил кунем. семинари мазкур муддати 8 рӯз идома намуда, он дар асоси дастурамали маводҳои федератсияи байналмилалии ҷудо ба иштирокчиёни курс қоидаву усулҳои ҷудоро ки қариб ҳар сол бозбинӣ мешавад, ҳам назариявӣ ва ҳам амалӣ баррасӣ мегардад. беш аз 20 нафар иштирокчиён ба таври фаъол дар баҳсҳои пешомад ибрози назар намуда таҷрибаҳои доштаашонро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ пешниҳод мекарданд.